духтарако нигоҳ кунен ҳама хеболо пӯшои фасонтон ёфтагим ҳамаш моли Туркия ҳамаш борои ҳастае ки дар дигар ҷо нестай марҳамат буракои эксклюзив дар кортон боша турецки оригинал пас ан ҳамин нуқтаи савдо биёен бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 110 магазина ряди магазинои шишагӣ як бурак ира бинен чӣ хушрӯа иё чансмиян ино тобистонаян летний вариант ҳозир гирбишин 1100 сомон ина летний вариант гирбишин ира меша платья барин хича тоқа пӯшен меша ки болопӯш бурим пӯшен марамад расветкаҳош кати омадагай турецки ина ино ҳамаш расветкаи ҳаминая чихо хушрӯ а ино чандан 500 сомон ба ира бина иам Туркия 500 сомон и фақат сиё дорад бежвишам будай 500 сомон турецки айнаи двойка чанд пулай бейза фирмая 1300 сомон чизе 1100 ина 1100 сомон кардаган ипеки двойка тамошобино як нимазора 1100 сомон штагай марамат духтарако буракои фасони эксклюзив дар кортон боша инами нуқтаи савдо биёен ина и чанд пулай корои дасти рафтагай 1100 сомон аям бежи светашас тобистонаян ёдовар мешавам ҳамаи моделҳое ки дидастен ҳамаш тобистона ана ино ипекои ламиражан ино чанд пул шуда ино 1900 700 800 ҳар хел дидена 1000 сум 800 сум 700 сум анам хел нархо шидагай успед кунен ки тамом нашава ва ира бинен охи ҳам болопӯш доран ҳам кирта доран ина кадомеша мегирен ҳатман биёен ма рақамошонам мемонам касе омада натона бинависен доставка мекунан ин модародам варианти хушрӯй аст ки ҳами қадар киртои фасони идона омадагай духтарако ира бинен ипекои оригинал бренди эспира ва ламираж ҳамаш медонен ино 1500 1800 сума ипекан ина бо биёен хитон бинен озиам вариант бисёрай ҳамаша якта ба якта нишонтон метим ак тарафтестай турецки тоза тигиршам бинен чихо хушрӯй ак тарафтестай кадомеша ки мегирен 1100 сомонда метиян мана турецки оригинал духтарако занҳои азиз тамоми размерора доран ҳам размери майда ҳам размери калон ина барои ид дар кортон боша аз ҳар як модел бо сетаи расветка доран бовар мекунен шумо агар наворда хушрӯ надида бошед нависен бо расмоша мепартояндтона ира бинен охи чихе хушрӯан ҳамаи ҳами ипекои қимати 1100 сомон штаган чихеле гуфтум инҷода то 1800 сомонаям буд ҳозир бошад 1100 сомон кадомеша ки гирен 1100 сомон ина бинен чихе хушрӯ ино пуштошон катянам хел вай доранам фасонае ки марамат барои маълумоти бештар ма рақамошона мемонам ира бинен чихе хушрӯи кирта иам бренди эспираяй материалш ичияй ино гирбиши навинка и чанд пулай ино учук намекунам шуштам миша 1000 сомони и 1000 сомон дар ҳақиқат ҳам фасони хушрӯ духтарако бозори Корвон тарафи пажарка даян дуюм дарвоза 110 магазин ин агар наворда надида бошен нависен расмоша мепартоян иҷа карда бошад 900 сомон турецки оригиналай мана марҳамат 900 сомон хушрӯчаян ира бинен ина цветошам ҳастай даётон боша ма шумода вайша нишон додум паделкоша ина туркиш оригинал папленшам 900 сомонаям турецки оригиналш марамат биёен бо аз пеш бинен грандиозный акция рафтестай даранами хели босакои фасони хушрӯи туркӣ борои эксклюзив нигоҳ кунен духтаро чихе фасонан и ипекан оригинал турецки 850 сомон штагай бовар мекунен ира бинен духтаро чихе фасонакай дута расветка дорада ду расветка дора ай 38 то 44 туркира размер аст тақрибан то 54 хидмона мешавада мана бинен чихе хушрӯ сангчоша бинен ҳамаи ҳамино қиматӣ будан 1000 боло буд ҳозир бошад 850 сомон шид ана бак ира болопӯш баринам мепӯшен платья баринам мепӯшен ана ин модела бинен ишам аҷоиб хушрӯ ана инам дора чанд кардаен мана ин тиграка ана ино 1300 1200 сомонаҳо бошад 1000 сомона 900 сомонӣ мана нигоҳ кунен чихе хушрӯ 900 сомон беҳад фасонаи ҳамаш туркияи духтарако баъд буракои необычняи ҳар ҷода нестай марамат дар кортон боша биёен анаи 700 сомон
и бо двойка будай духтарако. Зимниш будку? И летниша. И летний вариант. Ина духтарако борои беза мана корои дасти и қахшрувай и материалшам хехшрувай духтарако тобистонаяй медонен акция кардиян 700 сомон 1100 сома 700 сомон штагай бовар мекунен ина духтаро ана ин 100 сомонай и ҳам фасонай ира бинен аз наздик да чӣ хеле моделша ҷоиботай ҳамаш чиста идона гуфти гапо бия да дигар ҷо 1200 мо иёра ҳози 700 сомони кадес мана ина мудо 700 сомон турецкия иноям ҳамино ҳамаш гулои ҳамина мана марамат тамошо бино касседа дар корай дига гулошам ҳастай вишифкадоро ҳамаи ҳамина боло пушбарина мешава пушен киртабаринам мепушен беҳтарин моделҳо бо нархи дастрас марамат муроҷиат кунен ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 110 магазин ряди магазинҳои шишагӣ боз ҳам акция рафтестай духтарако марҳамат ҳама намуди либосҳои туркида либосҳои занона нигоҳ кунен чихо хушрӯчаян анаи ду тарафо яна ҳамино даётон боша 800 сомон буд оригиналҳои турецки ҳозир чанд сум каден ва ира биден 350 сомон мана турецки оригиналш тамошо бино марамат бо ин капюшондоро новинкош омадагай ина бе капюшоншам доранд гил чанд намуча дорена ира ду тарафа мепушен турецки оригинал бо биёен аз наздик хитон бинен муқоиса кунен 350 сомон штагай бовар мекунен ана баъд нигоҳ кунен инаи болопушошам чихе хушрувай аҷоиб ёраш чанди каден 700 сомон кардена ина марамат турецки оригинал медонен ку туркиё тамошобино аймода намераванд ина моделакора якташа мегирен чанд сол мепушен ира меша кирта барин пушен меша болопуш барин пушен баъд анаи модела бинен амино ҳамаш 700 сомониян бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 110 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ман рақамашонам мемонум барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунен ҳамин киртаи фасони хушрӯе ки дар ягон ҷо нест ҳам хеле чизо дар кортон бошаку анами нуқтаи савдо биёен ина киртои сафедам дорана чанд намуд киртои сафедатон чанд пулай 300 сомон ина ҳамаш моли тоза киртои лёна бинен тамошобино турецки оригинал марҳамат лёнаи материалаш ира бинен охи чихо хушрӯчай ира мешава ки болопуш бари пушен мешава ки киртаи холӣ бари пушен аҷоиботай акция рафтестай чанд карден 900 сомон мана бо арзон мешава 900 сомонай бо арзон меша 1100 сомонӣ будай ҳозир бошад 900 сомон шид марҳамат касе боракои фасон мехоҳа ин ами нуқтаи савдо биёен духтаро иҷа ҳам хеле интихоб бисёрай борошон бо распродажаям доранд бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 110 магазин марамат ман рақамашонам мемонам бо катиқчонам суҳбат шавем тамоми намуди болопушои турецкида акция рафтестай тамошобино гирбишинан ино ҳам хехушруван туркӣ касе ки гирифтагай хичон медонанд ки ино 800 сум 1000 сум буданд ҳозир бошад акция шидагай медонен 500 сомон кардаган ҳам хехушрува ира якта мегирен чанд сол мепушен ино на аймода мераванд на мисол дигар чӣ мешаванд материалшон аҷоиб хушрувай иҷа чанд моделш ҳастай аҳамиятен ишаишта хушру ина барои занҳо беҳтарин вариантҳо болопушакҳои турецки 500 сомон оригинал бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза даян инами дуюм дарвоза биёен тамошобино ряди магазинҳои шишагӣ 110 магазин мана сангча доранд ино на як сангчашон меафтанд на чон дига хе мешаванд ҳам хе бори хушрувай духтаро бо биёен ина биненай пеш